форуми байналмилалии тиҷоратӣ таҳти унвони Бохтарфу 2021 дар маркази вилояти Хатлон шаҳри Бохтар назди майдони нишони давлатӣ баргузор гардид. Дар кори он муовини якуми сарвазири мамлакат, директори агентии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси вилояти Хатлон, раисони шаҳру навоҳии вилоят, доираи васеи истеҳсолкунандагони маҳсулоти кишоварзӣ, корхонаҳои саноатӣ ва намояндагони тиҷоратии ширкатҳои гуногуни кишварҳои бо Тоҷикистон дӯсту бародар, Узбекистон, Қазоқистон, Беларусияю Украина, Эрону Афғонистон ва Русияю намояндагони барномаҳои USAID ширкат намуданд. Я думаю, перспективы очень огромные. Вы посмотрите на эту выставку. Я думаю, что потенциал есть, его нужно развивать. Можно многих предприятий Хатлона вывести не только на душанбинский рынок, но, естественно, и на международный. И потенциал действительно реальный. дар ин рӯз боғдорону токпарварон ва сабзавоткорони хатлонӣ маҳсули истеҳсолнамудаи худро ба намоиш гузошта, имконияти содиротии хоҷагиҳои деҳқониро ба иштирокчиёни ҳамоиш муаррифӣ карданд. Давлаталӣ Саид, муовини якуми сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар ҳайати иштирокдорони форум аз ин намоишгоҳи кишоварзию саноатӣ дидан карда ба сифати меваҳои шаҳдбори Тоҷикистон баҳои баланд доданд. Ҳамчунин зимни шиносоӣ бо маҳсули дасти кишоварзон, як қатор намояндагони ширкатҳои тиҷоратӣ ташриф оварда тасмим гирифтанд, ки минбаъд меваю сабзавот ва полезиҳоро бевосита аз дасти аввал, яъне истеҳсолкунандагони маҳаллӣ харидорӣ намоянду содирот кунанд. Яъне бо ҳамин васила риштаи ҳамкориҳоро бештар намуда шартномаи дутарафа бо ҳам банданд, ки ба нафъи ҳарду ҷониб хоҳад гашт. ман таъми меваҳои истеҳсолшудаи инҷоро чашидам ва мехоҳам ба шумо хабар диҳам, ки мо аллакай шартномаи худро бо имзо расонида ба наздикӣ содиротро оғоз мекунем. мо бо намояндагони агентии содирот вобаста ба беҳтар ва босифат ба роҳ мондани содироти маҳсулоти истеҳсолшавандаи ин ҷо ба ҷанубу шарқи Аврупо суҳбат кардаему тавсияҳои хуб ҳам гирифтаем ва кӯшиш мекунем, ки ҳамкориро минбаъд боз ҳам пурзуртар кунем. мо ҳозир тамоми мағозаҳои Федератсияи Россия даровардани имконияти маҳсулот дорем, лекин бо сабаби ки ҳаҷми маҳсулоти лозима нест, мо содирот карда наметавонем. барои ҳамин якта тавсия метиҳем, ки яъне ки деҳқонон муттаҳид шавем. мисол тарбузкор тарбузкориша кунад, пиёзкор пиёзкориша кунад, зардоликори яъне боғпарвар боғпарвариша кунад ва дар як самт кор кунад. мо ҳамаи кор кам нею дар як самт кор кунем ва дар як вақт маҳсулоти ҳаҷми лозимаро истеҳсол кунем ва содирот кунем. инчунин бозори дохилии мамлакатро низ тамин кунем. форуми мазкур дар доираи барномаи рақобатпазири савдо ва таъсиси ҷойҳои корӣ дар ҳамбастагӣ бо мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии вилояти Хатлон, агентии содироти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Оҷонсии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико оид ба рушди байналмилалӣ дар Тоҷикистон роҳандозӣ гаштааст. Хатлон яке аз калонтарин вилояти аграрии Тоҷикистон ба ҳисоб рафта, дар ин шабу рӯз ҳамасола беш аз 20 номгӯи маҳсулоти кишоварзӣ аз сӯи хоҷагидорону деҳқонони шаҳру навоҳии ин вилоят истеҳсолу ба бозорҳои мамлакат ва хориҷ аз он содирот карда мешавад. ташкилу баргузор намудани ин қабил форумҳои тиҷоратӣ бошад барои муаррифии имкониёти иқтисодии Хатлонзамин нақши бориз мегузорад. дар воқеъ на танҳо аксари маҳсулоти кишоварзӣ дар Хатлон барвақттар пухта мерасад. ҳамчунин маззаву лаззат ва сифати меваҳои зардолую шафтолу, себу ног, ангурҳои гуногун, пистаю бодом ва дигар намуди меваҷоти Хатлон фарқкунанда буда дар бозору фурӯшгоҳҳои кишварҳои хориҷ аз ҷумла Русия низ фаровон дида мешавад. бояд гуфт, ки ҳадаф аз роҳандозӣ гаштани форуми тиҷоратӣ пеш аз ҳама муаррифии иқтидори содироти маҳсулоти кишоварзии вилояти Хатлон ва бо ҳам овардани истеҳсолкунандагону харидорон аз кишварҳои Осиёи Миёна ва Федератсияи Русия мебошад. ҳамчун як асалпарвар дар ҳамаи форум имрӯзада иштирок кардастам. мақсад маҳсулоти деҳқонии худма соҳибкорои ҷумҳурии Тоҷикистон ё ки меҳмоное ки ай дигар давлатҳо омадагиянд муаррифӣ кунаму маҳсулоти худма содирот карда буфурӯшам, ба фурӯш барорам. ҳамин мақсад қатъи
ҳамин форум омадам. қисмати дигари чорабинии имрӯза дар Коғи фарҳанг ва иттилооти шаҳри Бохтар баргузор гардид. Нахуст Давлаталӣ Саид муовини якуми сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон ба сухан баромада зикр намуданд, ки ин тадбир барои вусъат бахшидани ҳамкориҳои мутақобилан судманди кишоварзону соҳибкорон мусоидат менамояд. Гуфта шуд, ки сиёсати дарҳои боз дар Тоҷикистон имконият медиҳад, ки кишоварзону соҳибкорон ва истеҳсолкунандагони ватанӣ молу маҳсулоти худро ҳам дар бозорҳои кишвар ба фурӯш гузоранд ва ҳам бо нархи дилхоҳ ба хориҷи кишвар содирот намоянд. ва мо бо ташкилу гузарондани ҳамин гуна вохӯриҳои судманд талош мекунем ин имкониятро барои хоҷагидорон фароҳам оварем. Қурбон Ҳакимзода раиси вилояти Хатлон низ дар навбати худ ба сухан баромада изҳор дошт, ки дар вилоят барои ташкили корхонаҳои коркарди меваю сабзавот, гӯшту шир ва асали табиӣ, махсусан истеҳсоли консерваҳо, хушконидан, банду бас ва содироти маҳсулоти аз ҷиҳати экологӣ тозаю табиии ватанӣ захираҳо зиёд аст. Аз ин рӯ боварӣ комил дорам, ки форуми байналмилалии тиҷорати Бохтар Фуд 2021 барои вусъат бахшидани ҳамкориҳо байни соҳибкорон ва рушди содироти молу маҳсулоти ватанӣ ва амалӣ гардондани ин ҳама имкониятҳо мусоидат хоҳад кард. ҳамин тариқ дар ҷанбаст миёни доираҳои тиҷоратии кишварҳое, ки дар форуми имрӯза ширкат доштанд, шартномаҳои ҳамкорӣ ба имзо расид.